ҷашнвораи покистону тоҷикистон ба меҳмонони ин чорабинӣ дар шаҳри исломобод пойтахти покистон имкон дод ки аз наздик дар бораи пайвандҳои таърихиву фарҳангии ду кишвар маълумоти дасти аввал бигиранд. ин ҷашнвора барои рушди равобити покистону тоҷикистон таъсири мусбат хоҳад дошт. фарҳанги ду кишвар тақрибан як аст ва он ба мардум кӯмак хоҳад кард ки огаҳӣ бештар ёбанд ва ҳамдигарро беҳтар дарк кунанд. ҳунармандони ду кишвар дар баробари рақсу оҳангҳои миллӣ меҳмононро бо намунаҳои анъанавии асбобу олоти хоҷагидорӣ, либос ва ғизо ошно карданд. ба ман чойи тоҷикистон маъқул шуд, аммо беҳтарин иқдоми тоҷикон пешниҳоди ройгони оши палав буд. ин иқдоми хуб ва анъанаи хуб аст. ҳунарманди покистони абдулазиз аз он нигарон аст ки фарҳангу анъанаҳои асил ба тадриҷ фаромӯш мешаванд. намоиши лухтак ки аслан мероси фарҳангии мост ба оҳистагӣ маҳв мегардад. ҳунармандоне мисли ман бекор мемонанд. мебояд коре кунем ки ин фарҳанг ҳифз шавад. умедворам ки ҳукумат дар ин самт иқдом хоҳад кард. ҷашнвораи мазкур 19 декабр дар исломобод оғоз ёфта, як ҳафта идома кард.